федератсияи байналмилалии таърих ва омури футбол ҳамлагари бошишгоҳи ПСЖ-и Фаронса ва мунтахаби Аргентина Лионел Мессиро беҳтарин футболбози ҷаҳон дар соли 2022 эълон кард. Месси аз рӯи натиҷагирии райдиҳӣ 275 имтиёз гирифт. ин нисбат ба натиҷаи ҳамлагари ПСЖ ва мунтахаби Фаронса Килиян Мбаппе 35 имтиёз ки ҷои дуюмро соҳиб шуд хеле зиёд аст. ҳамлагари бошишгоҳи Реали Испания ва мунтахаби Фаронса Карим Бензема бо нишондоди 30 имтиёз дар ҷои сеюм қарор гирифт. ба панҷгонаи беҳтарин футболбозони дунё, инчунин ним ҳимоятгари Реал ва мунтахаби Хорватия Лука Модрич бо гирифтани 15 имтиёз ва ҳамлагари Манчестер Сити Англия ва мунтахаби Норвегия Эрлинг Ҳоланд бо гирифтани 5 имтиёз дохил шуданд. Месси дар ҷоми ҷаҳони футбол 2022 дар Қатар дар ҳайати тими миллии Аргентина қаҳрамони ҷаҳон шуд. дар воқеъ ин ҳамлагари 35-сола ки дар муддати фаъолияти варзишиаш ба дастовардҳои бузург мушарраф шудааст, аввалин бор ба унвони қаҳрамони ҷаҳон даст ёфт. Месси беҳтарин бозингари қаҳрамонии ҷаҳон 2022 дар Қатар гардида бо ҷоизаи тӯби тиллоӣ сарфароз гашт. ӯ дар таърих аввалин футболбозест ки 2 бор ин ҷоизаро ба даст овардааст. аз ин пеш ҷоизаи тӯби тиллоиро Месси дар қаҳрамони ҷаҳон соли 2014 ба даст оварда буд.